салом алейкум, ҳамватанони азиз. Дар ин соли охир барои международин роз додани Муҳаммад Иқболи Садриддин ва Шарофиддин ман бисёр чиро пешниҳод кардам. Именно генеральная прокуратураи Российской Федерации. Бисёр чиро аз пеши худам чизе ки омад навиштан пешниҳод кардам. Ман нағз мебинам, варақ задам. имрӯз заявлени ман тайёр аст. Именно барои роз додани Муҳиддини Кабирӣ. То охири моҳро ман пешниҳод мекунам дар Генеральной прокуратураи Российской Федерации. Чорум нафар ин Ҳусейн Ашур аст. Ва панҷум моҳи сентябр вақте ки ман пешниҳод мекунам заявлени ман, баъд мебурам гап мезанам. Ҳама ҳайрон мешавад. имрӯз рӯзе аст ки мо бояд як ҷоя шуда зидди экстремизм, терроризм бароса бурдан дар кор аст. Бояд мо имрӯз дӯстаи душман бояд мо фарқ кунем. Ман боз дӯст дароз мекунам. биёен як ҷоя шуда як кругни стол мешинем, як хулоса намеёд. И бароса мебарем зидди и Астакай Тураҷозода ва Қувватов. Мо бояд и мусулҳоро бояд пушти панҷара барем то последнишо. мо агар ин кора накунем, ояндаи миллат чӣ мешуда боша ман намедонам. ман хатар дидестам. эй дӯстон, бисёриёд мара душман ҳисоб мекунед, кори хато мекунед. Кори хато мекунед. биёед имрӯз якам таракат ба нанг ба номус шем. гапои ман ҳама одамои дахл дорае ки ватандӯстанд. дилшон барои миллат чӣ месӯзад. ман намедонам яхеле чӣ қадар бенанг беномус ҳасти ки рӯи рост биромада 4 миллион зани тоҷика фоҳиша гуфтистан, не ки яхеле хап ҳастӣ. позор. мо бояд имрӯз коре кунем ки падари миллат бояд розӣ бошад. кор кардан дар кор аст. шава мегуфта кор кардан дар кор аст. ҳаётон набурорем ки як 9-10 моҳ пеш падари миллат гуфта буд ки ман норозӣ ҳастам именно барои экстремизм, терроризм. ин айб аст. биёед зулмо мерасад зидди ин мусулро бароса бурдан. агар мо як ҷоя шем, дар байни ним сол мо ёро ҳамаша пушти панҷара мебарем. дар байни ним сол зидди экстремизм бароса бурдан дикарада аст. зинда бошед ҳамватанони азиз. бояд мо имрӯз дӯстаи душман фарқ кунем. бояд. душмани мо любой кора кардесай. именно барои нооромии шумо ҳамватанони азизам. зинда бошед.